баъди 7 соли танаффус роҳи оҳани Кулоб Маскав ба фаъолияти худ шурӯъ намуд. Дар нахустин сафар ҳудуди 400 сокини минтақаи Кулоб тавассути роҳи оҳани Кулоб Маскав озими Русия шуданд. Нахустин қатори самти Кулоб Маскав аз соати 18:05 рӯзи 3 май ба роҳ баромад. Як масъули идораи роҳи оҳани шаҳри Кулоб ба радио Зодӣ гуфт, қатори мусофирбар аз 8 адад вагони плацкарт ва як вагони ҳуҷрадор, як тарабхона иборат аст ва дар маҷмӯъ ин қатор бо 10 вагон аз Кулоб ба роҳ ҳаракат кард. ҳаракати қатор аз Кулоб ба Маскав дар ҳоле оғоз шуд ки Узбекистон дар соли 2011 қисмати аз роҳи оҳани худро дар минтақаи Амузанг Термиз хароб карда, ноҳияҳои қисмати ҷанубии Тоҷикистон бо мушкилоти ҳамлу нақли молу коло рӯбарӯ шуданд. нархи анвои маҳсулоти воридотӣ дар ин минтақа низ ба маротиб боло рафт. баъд аз ним соли тахриби ин роҳ, масъулони вилояти Хатлон гуфта буданд ки танҳо аз ҳисоби боҷи гумрукӣ беш аз $45 миллион ба иқтисоди ин минтақа зиён ворид шудааст. дар баробари ин сокинон дигар натавонистанд бо қатор аз Кулоб ба самти Маскав ҳаракат кунанд. дар мулоқоти нахустини расмии президентони Тоҷикистону Узбекистон дар душанбе 9 марти соли ҷорӣ Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев ҳаракати қаторҳо дар ин қитъаи роҳро оғоз бахшиданд. он замон Мирзиёев бо таассуф аз қатъ шудани ҳаракати роҳ гуфт ки дар ин минтақа 3 миллион мардум зиндагӣ мекунанд ва ҳаракати қатор барои онҳо дар пешбурди зиндагӣ, тиҷорату савдо ва зинда нигоҳ доштани муносибатҳои иқтисодӣ мусоидат мекунад. Русия макони аслии кору даромади садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон аст ва сокинони минтақаи Кулоб ҳам бо ҳадафи кору даромад ҳар сол ба ин кишвар сафар мекунанд.